ана бардоржонои ман нигоҳ кунед, рангу ба ранг мошинчакҳо. ин мошинои коридагӣ боша намедонам. Хулос бардоржоно Toyota Aqua аст. Сетша нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст бардоро. Сеташ ҳам бисёр хушрак аст. Сети сафедаш ҳам аст, сиёш ҳам аст, мокри асфалташ ҳам аст бардоро, сурхаш ҳам аст, навитса ҳама намудаш аст бардоржон. Нигоҳ кунед мошинчоя. Ҳамаш вагони бардоро ба ғайр аз танҳо як тамин. Ин мошин бардоро то охири сол солома ҳуҷҷат, тонировка ҳама чӣ дорад. Камтарак гаштаги аст ин мошинча. Тамом. Номероша бинед 5000 сом ба номероша харидагӣ биданд, меган номероша ҳам падарка 0003 аст бардоро. Марамат кунед, срочни фурохта мешавад. Биёед бардоро гаштагиш дар кор бошад, як тамин гаштаги, дига ҳамаш вагони. Ино фақат расамошка утилизация доранд тамом. Сет шевнет чихе хушрак аст, без ключевой доступ, 50% тонировка, баллончош ҳам нав аст. Нархибошам бибинем. Дидед бардоро, бай, час бошин. Салон ҳозир тамошо мекунем. Марҳамат, ҳолати салон. Салон дид бардоро. Ойначош ҳарчораш электропакет, без ключевой доступ. Старт-стоп буд, нагуфта намонем. Хай без ключевой доступ ки шуд, старт-стоп мешавад. Камбудиш бардоро лабавояш камтарак трешини доштааст, ки нақа камбуди дорад. Пробегаш чанд буд ин мошина ҳозир? Ин пробегаш 100 чанд аст, хато накунам. Ҳазоҷа медиди пробегаша. Ҳолати салонаш хушрак аст, гибридаш хушрак, ошибка надорад главно. Ин эко-режим монда, бо ин обогрев доштаси. Ҳар ду сидени пешаш бардоро обогрев дорад, сидени чош гарм мекунад. Чӣ хел аст ана ин бардоро? Марҳамат кунед. Бай, срочни. Нархаш ҳам нархи беҳтарин 88000 сомон, срочна, камтар муомила дорад, бисёр не. Марҳамат кунед бардорои ман. Арзандачони фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед бардороҷон. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ. Бай аст. Ташаккури зиёд. Ҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, тамошо кунед. Дар канали Авто Дубай нархҳои оптови бардорҷоно. интихоб карда мегиред бардоро. Инаша мақбул кунед, инаша мақбул накунед, вейша. Сафед ҳам аст, сиёҳ ҳам аст, сурх ҳам аст бардоро. Бо агар ягон дигар хесият мақбул бошад, онҷо краска карда метавонам бардоро. Марҳамат кунед. Срочни фурохта мешавад, вагони мошинчакҳои тоза хушрак аст. Марҳамат кунед, успед кунед бардоро, борои нав омодаги айна. Мотораш 1.5 гибрид Toyota Aqua аст бардоро. Солаш 2014 вагони расамошка утилизация дорад. Сеташ мокри асфальт. Сети сафедаш ҳам аст, ана металликаш ҳам аст бардоро. Мошинчакҳои камрасходи экономични ҳам бардоро. Биёд аз наздик тамошо кунед бардоро, боварӣ дорам ба шумо мақбул мешавад. 86000 сомон нарх гуфта истода. Без ключевой доступ дорад, 4 баллончои нав панал дорад бардоро. Нигоҳ кунед. Ин мошинча майда каск бардоро. Иқай кунед, нигоҳ кунед агар бардоро. Калон шуда приус мешавад мошинчо. Барои ки приуса бачичи ҳаст. Ҳолати салонош хушрак аст. 4 ойнаш электропакет, без ключевой доступ. Боз чӣ дорад бардоро? Старт-стоп, мультируль, монитораш хушрак аст. Alpina, монитори японский аст. Эко-режим дорад бардоро. Хуб, старт-стоп гуфтем, инҷа перекулитораш бардоро, ҷои сигарет мекашидагӣ, зарад мемондагӣ. Пробегаш 86000 километр аст бардоро. Пробегаш ҳам 86, нархаш ҳам 86. Чӣ тасодуф бинед да? Марҳамат, рулчош хушрак аст. Рула бинед, рули приус барӣ мешавад полне. Аксарият чизаш бардоро приус аст. Чӣ хел аст на бардорҷонои ман, марҳамат кунед. Интихоб бисёр аст. Барои ҳамин бардорҷонои ман биёед аз наздик тамошо кунед, ача мақбул кунед, гиред бардоро. Ин мошинаи ҳар рӯз ду рӯз ба ҳамаи савдо мешавад, успед кунед. Он дафъ мондаги будем чанд таша бардорои ман сараш ба ҷанг шудаги будам, успед накардаги будам. Я ду духтаракҳо. Барои ҳамин ин дафъ бардоро сетои сурхаш бисёр вариантои зур овардагиам. Якум даст арзон, бисёр одамои баинсофам бардоро. Бовар дорам ки биёед коратонро буд мекунед меред. Ташаккури зиёд, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. ҷонои ман, марҳамат, тамошо кунед. Дар канали Авто Дубай ТЖ нархҳои оптови мошинчакҳои бинед бардоро. Экономични мошинчаҳо бардоро. Аз бивайди электромобил еду бардорои ман кам расходтар будааст ки. Японский аст охи бардорои хитоиё ки баробар накунед. Японский вақтша. Toyota Aqua бардоро, мотор 1.5 гибрид кати. Ин мошин бардоро агар бовар кунед, агар хай талшин намер кати биёд проверка кунед, то бампероша радной краска аст бардоро. Радной ҳама ҷош. Беҳад свежи хушрак аст бардоро. Бисёр таъриф намекунем, худатон биёед тамошо кунед бардоро, баъд боварӣ ҳосил кунед. Нархаш ҳам нархи беҳтарин бардоро. Нарха қариб 90 гуфта истодаги будам, барои ки бардоро қиматаро 10800 сом утилизация кардагиам, растамоша кардагиам. Розӣ кардам барои шумо бардоро 86000 сом ба. Боз албатта ягон майдаг муомила дорад, биёед аз номи канали мо гап занед. Сети металликаш ҳам аст, кабуташ ҳам аст, ин Акфаи бардоро. Он дафъа мондаги будам, барои ман Акфа мегӯям ки ҷанг шуд, чанд кас омада, мисол успед накардан, чанд та мондаги будем, фурӯхтем. Ана бардоро 3 та 4 този Акфа дорам. Марҳамат кунед, ин дафъ боварӣ дорам ки успед мекунед. Нархи беҳтарин кади вагони мошинчаҳои ногашта. Ана ин сеташ ҳам аст бардоро. Инаш бо дискадор аст. Инаш бардоро калпакча кунед, неки салонаш хушрак аст. Салонаш бардоро комбинирований аст. Обшивкачош светли,
сиденияш ҷигари аст, латтаги ҷигари. Ин инҷаш ҳам нишон доданд ки ин инҷаш худамон краска чакондему барои ки краска шудагиш краска накунем гуфта. Ин ами қаҷош бардаро краска чакондагиан ҳама ҷош ратной краска гуфта истодан бардаро. Марҳамат кунед, бед проверка кунед, маъқул кунед, салон набинед чӣ тоза аст. Без ключевой доступ. Ина бардаро Япония вақти маълим ҳай кардагидаст, фақат дарс рафтондагӣ. Ана кожни рул, мултирул, старт-стопуш ҳам ҳаст. Торпедочаш ҳам чӣ хушрӯ. Боз чӣ дорад? Эко режим, на режимош ҳам ҳаст, климат контрол бардаро, полукругли рулаш бардаро дидед ранги приус мешавад. Ин бардаро аква приуса ягон бачичаш ҳаст. Калон шавад приус мешавад аквачо. Марҳамат кунед, пробегаш ҳам кам аст бардаро, пробегаш ҳам ҳозир калиташ куҷо бошад, калит чӣ биёрад? Пробегаш описание ҳатман мемонем, пробегаш кам аст бардаро. Нигоҳ кунед бардаро, ошибка надорад. На айрабакошам муртаж. Умуман ошибка надорад бардаро, 75000 километр пробег дорад. Радной пробег бардаро, пробеги беҳад кам кади. Гибридош бардаро чотка хушрӯ кор мекунад, расход 4.5 литр аст. Марҳамат кунед. Чӣ хел аст на бардарои ман, марҳамат кунед. Фикратон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед, бо канали Автодубай теҷӣ бошад. Аз канали мо мошини арзон дастрас боварӣ дорам ки ҳатман пайдо мекунед бардаро. Мошинчае ки майда калон шавад приус мешавад аквача. Чанд таи дига мошинчаи майдача дорем. Марҳамат кунед, вариант бисёр аст. Барои духтарако ва пашкоам вариантҳои беҳтарин аст. Сетои сурхашам аст бардарҷон. Ташаккури зиёд барои лайку дастгириятон миннадорем. Бай аст. Ҷонои ман, марҳамат, тамошо кунед. Духтарако ва пашко боз я дига варианти хушрак барои шумо на срочна Toyota Vitz дорем бардаро, вагоне. Солаш 2014 даст бардарои ман, мошинча японский нав омадагӣ даст бардарҷон. Ана растамошка утилизатсия дорад. Мотораш бардаро 3 силиндра, мотори 1.1. Марҳамат кунед, духтарако бисёр мепурсед. Нархи беҳтарин кади срочни фурӯхта мешавад. 77000 сомон. Комплектатсияш бисёр хуб, без ключевой доступ, старт-стоп, ҳама чӣ дорад. Кондитсионерчош яхбарид. Дискош, балончош ҳам дар ҳолати хуб. Краскаш бинед чӣ хушад. Як та дига дорем бардаро ва як шумордаина ва ишам метавонед аз канали мо видеоша тамошо кунед бардаро. Светои сиёҳ шаҳар намуд светша дорад. Ҳамаш ҳозир як-якта хушрӯ сиёмка мекунем бардаро. Ана салонро мебинем. Марҳамат, салони сиёҳ, салонаш латтаги аст бардаро. Краскошам радной. Мошина Япония бардаро тоза хушрак мешавад, худаш маълум аст. Пробегаш ҳам кам будаст. 63000 километр пробег доштааст. Ин старт-стопаш аст. Хуб, чӣ дорад бо бардаро? Кондитсионер кор мекунад гуфтем. Перекидка шудаги аст, перекидкашон хушрак омадагӣ. Ягон чӣ камбудӣ надорад, қати устотон биёед, рангаша интихоб кунед, солаша интихоб кунед, моторша интихоб кунед. Кадомаша мефурад бардарои ман савдо кунед гиридна. Сети духтаришам аст, сети бачагишам ҳаст дар ҷо. Фикратон ҳатман нависед бардарҷоно, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай теҷӣ бошед. Аз канали мо мошинои арзон дастрас ва мошини ба табдили худатонро метавонед ҳатман пайдо кунед. Барои духтаро, барои бачаҳо, барои пиронсоло, барои ёшо, барои ҳама бардаро мошин аст дар канали мо. Деталга сет чебинед чӣ хушрак аст. Бай аст. Албатта белайк нагузоред бардаро, аз шумо дастгирӣ ин қадар аст. Марҳамат кунед бардарҷонои ман, нархҳои оптовӣ кади мошинчаакҳои майдаг барои шумо пешниҳод мекунем ки ино калон шаванд бардаро ҷибча мешаванд. Хуб, бардаро ки ҳамин рӯзо мепурсед, духтаракое ки бисёр мепурсед, мошинчаи экономични майдаки компактни барои навшафёро дар кор гуфта. Нигоҳ кунед бардаро, не коридаги ҳамашоли калон мешавад. Якта инҷа мокри асал дорем бардаро, сиёҳ дорам бардаро, на сирх дорам, металлик дорам. Аква бо ина инҷа ҳаст, бо яду дига аква аст бардаро. Мошино нархҳои оптомкати беҳад нархҳои дастрас, баъд мошинои сеж бардаро. Ҳамаш вагони. Растамошка утилизатсия дорад тамом. Солаш 2014 бардаро, мошинча Япония. Ана чӣ дорад дига роза мебинем 4 та калпакчаки балончошам дар ҳолати хуб. Мотор, коробка, кондитсионер ҳамаш қоидавӣ. Мебиёд бардаро, гарантияш мегиред, наш махул нашуд, мебиёд сиёҳша мегиред, гаша сурхша мегиред бардаро. Ҳамаша бардарҷонои ман, марҳамат кунед, нархи беҳтарин. На калпакчошкати бардаро. ин додарои ман мошиноша чанд бор реклама кардем бардарои ман, яхе мошино ба ҷанг шудаги будан ростига. Сети сурхи инаи Витса гуфтам, ба фикрам чанд та духтараком да успед накардам. Боз ду та сета сурх дорем. Ина сетоша бинед, инаш бардаро, сети бисёр хушрӯ. Инаш аква бардаро. Хуб, инаш мокри асфалтам хушрӯак аст. Салон ҳозир мебинем. Марҳамат. Ҳозир мекушам салонша бардаро, архи бошам. Ин хе мекунем кушода мешавад. Ана ҳамаш қоидави аст. 4 ина электропакет бардаро. Мотор 3 силиндра 1.1 аст. Пробегоша бинед 90000 километр аст. Коробка автомат, ҳолати салон. Пачка бӯи салон мекунад бардаро. бардаро мегиред роҳат карда, ки намегаред экономични 6 литр 5 литр расход дорад бардаро. Як бор заправка меред, дига гум мекунед роҳи заправка бардаро. Ана бо чӣ дорад аз ин хай перекидкашош неки хушрӯак омадаги бардаро. Хуб бо чӣ гап дорем? Кондитсионераш кор мекунад, магнитофонча бинед, магнитофончаш японский аст. Инаш аваринка аст бардаро.
нархаша 75000 сомон фрестадам. Боз биёед бардаро, боз муомила албатта ки дорад камтараки дигар аз номи канали 70 байтеҷи гап занед. Ташаккури зиёд ба дӯстон ҳатман равон кунед бардаро. Ина бай ҳаст мошинча успет кунед. ҷунои ман апаҷону хоҳарҷону марамат боз ятаи дигар мошинчааки майдаги кампактничаи хушрӯак бисёр экономични аст бардаро. мотори 1.5 гибрид бардарои ман вагони растамошка утилизатсия дорад. Toyota Aqua бардаро. ماشینی باردارو بهت خوب است. این های کردگی آدمای میفهمدگی و میفهم. برای همین باردارو وریانت بهت خوب است. راستی گفته راست خودش میگه 4 لیتر 4.5 لیتر باشد برای کی گیبرید. انا این ماشینچه باردارو نرخ نگاه کنید چند پول مونده ایستاده. 88000 سوم گفته ایستادن. بسیار بچه‌های خوبم باردارو. بیاید از نزدیک تماشا کنید باز نرخ بهترین ده میتونن. اون دخترکو بیاد باردارو با واپشه نرخ بهتری میتونن. برای این باردارو من نگاه کنید پیشش ببینید نه گیبریدش значокошон кабутак мешад. خوب балончош дискош дар ҳолати хуб без ключевой доступ дорад. кожни салон наворотош беҳад зурд аст. фули фулаш даст бардар. Розӣ мебинем ки фули фулаш чӣ дорад. барое ки бардарҷоно ахилошон стеклоподъёмникошон ручной мешад. ин 4 ойна электропакет салонош кожа даст бардару. напанав салонош омад. балонош ҳам напанав аст. без ключевой доступ. ин япония ва духтарак ҳай кардагӣ даст. перекидка мешад албатта. гибридош хушрӯ 100% аст бардару. ана пробегаш 119000 километр. ҳолати салон ин пластмассакошам ва фикрам ҳаст мечаспонам метиҳам бардарҷон. коробка чашни хел автомат мешад. климат контрол, ҳожни рул, мультирул, старт-стоп. ана старт-стопаш ошибка надорад. гибридош хушрӯ кор карда истодааст. мошинро заводид нешаста меқашад. чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед. барои духтаракам апашкам сети беҳтарин аст. нигоҳ кунед охир металлик аст бардаро. як бор бардаро бензин мередид дигар роҳи заправкаи гум мекунед. бешухи бардаро беҳад экономичн аст. 1.5 гибрид. неки хушрӯак медавад бад мошинча. марҳамат кунед фикратон насед лайка фаромӯш накунед. бародарое ки ин ҳамин мошина ҳай кардагед як бор комментарий насед бардаро. барои як хел одамон намедонад ин мошинчаи беҳтарин аст. бай чи аст. ҷунои ман ана нигоҳ кунед. Mercedes Benz E-Class 212 кузов мотори 5.5 кати бо стейҷ доштааст. стейҷ 2 бардаро. лабовой антиблик дискош разношироки дискачои рогатка бардаро. нигоҳ кунед бардаро бо дикит кардагӣ айна 121000 сомон нархаш. солаш 2010. мотори фитиан 8 цилиндра 5.5 мешад. خوب 2010 бо дикитаи 2014-15 кардагӣ бардаро. AMG пакет аст. ҳолаташ хушбак аст бардаро. ина вихлопам дорад. срочно 121000 муомила дорад. арзон карда мешавад бардаро. метавонед биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, мақбул кунед гиред. 4 дар без ключевой доступ. ҳолати салона бинед бардаро. кондитсионер чош ях байд накас бардаро. салони сетл без ключевой доступ. датчик слипинг зон, сидени лифт, памят сидени 2010 моҳи 01. винкора зарид бинед бардаро. акустикаш харман кардон бардаро. ана пробегаш 124000 километр гаштаги аст. милли километр гардондаги биям. калид надорад барои инҷас. значоки калита бироварда истодааст ки калид салома нест. барои ки старт-стоп аст кӯшина старт-стоп. ҳама баги сидени ҳам вентилятсия сидени дорад бардаро. ҳолати салон чош хушрӯак аст. овоза бинед овоза бардаро. овозаш неки бардаро беҳад приятни хушрӯ аст. марҳамат кунед. бай аст мошинча. харидоро бошад срочни успед мекунем. нархи беҳтарин боз муомилаи беҳтарин дорад. чӣ хел аст бардарҷонои ман арзанда аст яъне фикратон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед. бо канали 70 байтеҷи бошед бардар. ташаккури зиёд ба матон. рӯзатон хуш бошад. ана бай бародарҷонои ман апаҷоно хоҳарҷоно тамошо кунед. мошинчае ки бисёр мепурсед агар мошинчаи духтарӣ дар кор мошинчаи компактни дар кор гуфта ана ёфтам бардарои ман. вагони напанаваша ёфтагиам бардаро вале умуман гаштагӣ нест худом ба. растамошка дорад. утилизатсияи 10800 сомона дорад бардаро. тамом. суб сурхак аст. ча нигоҳ кунед бардарҷонои ман. бовар кунед барои духтарако беҳад мезебад. на дискачош ҳам аст бо 4 диска баломош напанав. дискачош бо спиччеп даст. мотораш бошад бардарҷонои ман 3 цилиндра мотори 1.1 бардаро. беҳад экономични кам расходак аст. хушрӯ метавад аз вай тараф бо хушрӯ сиёмка метавонам. пешош бардаро мордаи нав астин. балончош летни напанав бардаро. харидоро бошед марҳамат кунед. нархи хариб 85000 сомон гуфта истодам. гуфтем не 85000 не як нарх монем ки одами харидагӣ баракат биёяд. розӣ кардем бардаро 79000 сомон ба охири нарх гуфтам. неки бардаро шумо биёед аз наздик тамошо кунед. аз номи мо гап занед. боз камтарак бардаро муомила мекунанд, арзон мекунанд. сетои сурхашам, сети металликашам ҳар намуд сетош аст бардаро. ҳозир ҳамаш яътиҳата сиёмка мекунем. видеоша метавонед аз канали 70 байтеҷи пайдо кунед. сурхаки бовар кунед ин видеои баъди дидан хонаи чанд касоли ҷанг мешавад дигар. ина ҳолати салон аксарият мошинчаи женский мебинам. баъд акаҳо занг медананд ҳамун видео дига маҷбур шуда мошин харидам мега.
дидед бардаро перекидка аст. ин перекидкачаш хушрак чотко омадаги кондитсионерош ҳам кор мекунад бардаро. пробегаша бинед охи 66000 километр гаштаги аст. Тамом ин япония ба духтара кай кардаги аст бардаро. Фақат салон рафта хона омадаги. Тамом дига ягон ҷо рафтаги набудааст. запахой приятный дорад. Хеле аст бардарҷонои ман марҳамат 79000 сом срочни. Ба духтарако ба пашко равон кунед ҳатман бардаро. аз номи канали мо биёед, гап занед, савдо кунед, гиред лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодор байтеҷӣ бошед. бай аст бардаро. боз дигар светошон аст бардаро, метавонед аз канал тамошо кунед. Бардарҷонои ман марҳамат нигоҳ кунед ана. боз ятаи дигар электромобил BYD хан ном дорад. солаш 2023 будааст. аниқтараш 2022 12 моҳа бардаро. нав аз Хитой омадаги аст. 6000 километр буду шуд пробег доштааст бардаро. нав аст маълум аст машинча. ана нархаша бошад агар 199000 сомон нарх гуфта истодан, боз камтар муомила дорад. ягон машина арзонтар бошад алиш карда мешавад. ин машина бардарҷонои ман растамошка кардем. 100000 мегӯянд чанд пул растамошка кардем. қимат басино растамошка кардем, утилизация кардем бардарҷонои ман. ана дига ягон чиз надорад. срочни фурӯхта мешавад 199000 сом. машинча неги беҳарзор аст бардаро. комфорти салонаш махлус аст. ба камераи 360 градуса, запас ход 506 километр, 4 диска балончаш ҳам махлана, вақти боша буд чиқар аст. BYD хан марҳамат бардаро. салон ҳозир мебинед. беҳад кушоди хушро аст салонаш бардаро. ин машина салонаш маълум махсуб. салон нигоҳ кунед. я бошини бардаро. ҳачика синкина. бош маълум аст машинча 6000 гаштаги будааст. хуб ақибош дефлектор дорад бардарҷон. хеле инҷа дута подстаканник бош панорама бардаро. салон мебинед. ин сидениш аз инҷа пешо хиб карда мешавад. бисёр чизи зур аст, функсияи зур аст. пешоша мебинем, камераи 360 градуса ҳамон аворотош ҳаст бардаро. ба ҳазур бардаро ранги қариб симиоркао барнас. бо сидениш хеле хиб кардагиам. нигоҳ кунед. шинша бардаро ранги лоткача меравад. зур аст. боз пеша мебинед. нархаша нархи беҳтарин бардарои муштои мон 250 240 мемондем. ин нархи беҳтарин монда истодем. боз муомила дорад. сидени лифт памятники не надоштааст. видед бардаро чӣ хушрак аст. сиденияш ҳама багрев сиден дорад, ҳам вентилятсия сиден дорад бардаро, ҳамаша дорад. кондитсионерош хушро кор карда истодааст. рулчош полукругли аст бардаро. 6200 чанд. бале ҳозир пробегшо аниқ кунам. не 6000 не инҷа. не бардаро пробегаша худи соҳиби машин 6000 гуфтам бардаро. не ки ин 6000 набудааст. ин дидед ина нол мекнику фамдида у масраф асад алиш мекнику ҳисоб мекардаги. ина 31000 пробег доштааст бардаро. инашам нол кунем бо. инашам нол кардем. ина ин 31000аша нол карда намешавад бардаро. инҷи оригинал пробегаш аст. гуфтам ман 6000 чихе пробег та 31 та гаштаги бас. не ки бардаро реальни равной пробегаш аст. маълум аст чӣ то зар хушрак аст. хайрдорум марҳамат мед 199000 сом срочни фурӯхта мешавад. ябор ҳай кадем ай машина хай кадем. хеле аст бардарҷоно марҳамат мед срочни фурӯхта мешавад. варианти беҳтарин, нархи беҳтарин бардаро. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред бардаро. лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодор байтеҷӣ бошед. бай бардаро. боз ятаи дигар Toyota Camry 2 комплектация XL мотори 2.5. кожни салон без ключҳои старсоп ҳама чӣ дорад бардаро. солаш 2010 бардарои ман. хайрдоро марҳамат кунед. насеташ мокри асфалт. винкод бо хато накунем, задаги надошт бардаро. винкода мемонам, занед бинед. 4 диска балонош нафанам, кондитсионераш ҳам кор мекунад. камбудӣ надорад бардаро. биёед хати усотон проверка кунед, мақбул кунед, савдо кунед, гиред. нархи 120 125 гуфта истодагидам. срочни бардарҷоно нархи нигоҳ кунед, чанд пул розӣ кардем. 115000 сом без савдо охирин нархи. 4 балонош нав. ҳолати салон, кожни салон, мебелин салон, салоношон хушрак аст. видед бардаро салоношон хушрак тозак аст. без ключҳои доступ, люк, дарош вазинак аст, шумализатсия кардагаи машина. бояд чунка дошта бошад бардаро. дарош вазинак аст. сидени лифт, винкод занед бинед бардаро. марҳамат 2010 аст. муға чамоа мебра 2010 аст. винкод кожаш дар ҳолати хуб. сидени лифт, кожни рул, мультирул, пробегаш 3 круг гаштаги 300000. чӣ хел аст бардарҷонои ман? ҳаст хел дорад. багрев сидени старсоб, акустикаи JBL, магнитофони худаш, торпедошам бад нест. кожаша бардаро рулаша кожа дишкадаги нав аст. чӣ хел аст бардарои ман? марҳамат кунед. фикртон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодор байтеҷӣ бошед. аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини аз ҳама муҳимаш мошини ба табдили худатонро ҳатман пайдо накунед. ташаккури зиёд ба ҳаматон. ҷонои ман ассалому алайкум. бор дигар марҳамат тамошо кунед. боз ятаи дигар Mercedes Benz. Mercedes Benz یک класс бардарҷони ман, ечка мегӯям, یک класс
кузофи 212 кузофи дор рестайлинг бардаро соли 2010 даст. Тонировкаш то охири сол ҳуҷҷатош бошад бардарҷоно то моҳи 7 то моҳи 8 футесодан. Хуб камтар мондаги даст ҳуҷҷатош хуб аст. Нарха 108000 сомон футесодан муомила дорад, арзон кардан мешавад бардаро. Дискачои рогатка дорад. Моҳика надоштааст мошин. Апорин дискош перфораксия дорад. 50% тонировка, кондитсионерош кор мекунад, хушкӣ намоз мондагӣ. Мошин Америка мотори 3.5 6 тагаш 6 цилиндра кати бардаро. Салон ҳозир мебинем. Марҳамат. Ҳолати салон, кожни салон, мебелни салон, кожош беҳад хушроят аст бардаро. Сидени лифт, памят сидени. Зинкор бардаро ҳатман занед бинед 2010 моҳи 05 моҳи май меша бардаро. Кожни рӯ, монти рӯ. Я мошини бардаро ана. Кондитсионероша гуфтем ях 122000 километр пробег доштааст милне. Кожни рул, монти рул, писток бардаро. Обогрев сидени, монитор, лобовояш трешин доштааст. Акустикаш бошад агар Харман Кардон бардаро. Марҳамат қилибна. Харидоро бошад агар срочни фрухта мешавад. Бай аст мошинча. чӣ хел ҳастан бардарҷонои ман тамошо кардем 108000 муомила дорад, срочни фурӯхта мешавад. Арзан аст яне фикратон ҳатман расед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай теҷи бошед бардароина. Бай аст. Ташаккур зиёд дорам. ҷонои ман ана тамошо кунед шумо. Ана ин мошинчаи мо бардарҷоно медонед чӣ мошин астин? Я хело фикр мекунанд ки электромобил аст бардаро. Манам то значок шунидам, гуфтам ягон электромобил бошад. Ин бардарҷонои ман Санта Фе аст. Hyundai Santa Fe бардарҷон. Соли 2024 автосалон 2 калита даст. Худу шуд 10000 километр пробег кати бардарҷон. Номерчошам бинед чӣ хушроят аст. Ҳолаташ беҳтарин мотор 2.5 бе ягон камбудӣ, уҷатош то охири сола. Срочни фурӯхта мешавад. Акай мо бардаро хориҷа рафта истодагидиам барои ҳамин срочни мегӯям ки мефурӯшам, ки мушкил фурӯхтани набудем фурӯшам. Hyundai Santa Fe хушам бинед бардаро. Стопош фарош ранги тетрис бар ин даст некан. Парктронни камераи 360 градуса. Автосалони худам гирифтагам де Таҷикистон. Ана ҳолати салон кушодиша бинед бошине. На нигоҳ кунед чӣ хел барҳаво аст. Мешинед роҳат мекунед барои семейни бардаро беҳтарин вариант аст. Шторка чошам ҳаст. Ана шторкаша ҷош бонед. Шторка чошам ҳаст бардаро. Рақибошам дефлектор дорад. Сеюм қаторошам ҳаст. Сеюм қаторошам кушоди хушроастин сидениё бо кам пештар мекунед. Марҳамат кунед. Ё телефон зарадмониёша бинед. Чӣ хел хушрӯ кардагане. Мошин бардарҷонои ман ана Корея мешад, экспертни вариант аст. Ҳолати беҳтарин кати пачка аст. Хай 10000 пробег кати. Ана инҷош бардаро подстаканник чош будаст. Кинамиш бе ҳад махсус шуд. Ана боз чӣ дорад? Без ключовой доступ дорад гуфтем. Сидени лифт. Кожни рул, мултирул, селектрашани ёхни бардар, ин селектраш аст. Ана хело. Танҳо задни камера дошт бардаро 360 градусни. Штокош лед на 10847 километр пробег дорад. Ана боз чӣ дорад бардаро? Кондитсионер чош бардаро чётка, старт стоп, климат контрол шуд чӣ хел хушбаст бардаро. Ҳамааш сенсор насенҷош. Обогрев руля ҳам доштааст. Дута беспроводной зарядка ҳам доштааст бардар. Ҳолати салонош то зад хушбаст аст. Бай аст мошинча. чӣ хел аст бардарҷонои ман? нархаш бошад 440000 сом, боз муомила дорад, срочни фурӯхта мешавад, камтар арзон карда мешавад бардарҷон. Биёед аз они канали мо гап занед. Ташаккури зиёд. лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай теҷи бошед. аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табдили худатон боварӣ дорам ки ҳатман пайдо мекунед. Бай. барои ман марҳамат тамошо кунед. ана ҳатаи дигар электромобил. нигоҳ кунед чӣ хел хушроят аст. ин чипаш аст. Чипашам ранги мошинча будаст. ана Xpen 7 ном доштааст бардаро. 700 километр запас ход дорад. Неки дерзкий бад аст бардаро. нигоҳ кунед чӣ хел хушроят аст. ҳуҷҷатои солума 15000 гуфтанд, 14000 километр пробег доштааст. солаш 2023 12 моҳа 24 аст бардаро. хайрдоро бошед. марҳамат кунед. баво мошина дискачоша бинед чӣ хел хушрӯ. ручкош секретник. ана багажош бардаро пешаш мебиёд худаш кушода мешавад. нахел наворотош бисёр даст бардаро. Xpen 7 P7 даст. дизайнаш чӯрак аст неки ният бишни. ҳозир салона нигоҳ мекунем бардаро. срочни фурӯхта мешавад. дизайнаш неки дерзкича аст. нархаша бардарҷонои ман 245000 сомон гуфта истода. дарош бо давочкам доштааст. без рамка мешавад на салони сиёҳ. нигоҳ кунед чӣ кожош шуд. болош полни панорама, подсветкошам полни ҳаст. активош дефлектор дорад. 245000 муомила дорад. на дарош давочкош будааст. пешкаша мебинем. Нечто хушроят аст. Сидени лифт. Кондитсионер мондаги ях. Беспроводной зарядка. Ина чӣ гап аст? Ҳолоша бинед. инҷош бо мебелни базранги семёрка, ранги мерседес дорем.
штокоша бинед чӣ хелас юду фоиз заряд доштааст. Пробега гуфтем 15000 километр бардаро. Ого, ина нигоҳ инҷо чӣ хеле небишни хушроq аст, не акустикаш аст, колонка чош, динамик чош аст. Монитора нигоҳ кунед, камера 360 градус. Саломош хушрӯ чётка аст бардаро. Хайрдаро марҳамат, дефлектораш бинед чӣ хелас. Ана ин дефлектораш аст бардаро. Незаметный секретный даст дефлектор чоша. Марҳамат кунед. Я бор ҳай кунед бинед. Кам тарак бошад, я бор ҳай кунед. Чӯто хушроq тофтеса. Оборотгиш неки зуд аст. Оборотгиш бардаро беҳад зуд аст, хушрӯ медавад. 700 километр запас ход дорад. Марҳамат бардаро. Хайрдаро метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. چی خیلی است نبردار جانوی من راستی گپ با من مخبوش شد نرخش نگی کمتر قیمت نکی معامله میشد بردار اگر نرخ بهتری مثل سودا کنید گیرید ارزنده است بعد حالتش بهترین بردار جانوی من бай отсрочный фруктам шад معامله دارد حجتش سالانه номерои 1000 داشت است بردار номерош هم подарка аз номи канали мо барои шумо бардор ҷоно тамошо кунед мувофиқи талаб бозияти дигар Toyota Camry 2 ана гибрид соли 2007 дори стайлинг аст ماشینچه خوشبخت است بردار از خودی دختر آوردگان داره کویما تنیروفکش بردار جان تو آخری سال است حجتش باشد سالم است بردار ناگذرانده در نرخ 95000 سوم مفترضان باز معامله داشته است باز ارزان کرده میشده است بردار خریدار باشد مرحمت کنید سراچ فروخته شد بیاید از نزدیک تماشا کنید پیشش ایکسلی که دیسکوش هم ایکسلی بردار این دور استلینگ است که دیسکوش بامپرش خیلی نمیشد عقبش نکه از خودش است نه استوپای عقبش بردار بامپرش همش از خودش است نمرچش پدرکا 1122 است بردار марҳамат аз салонат тамошо мекунем. Танин салонаш чӣ хел аст? Ҳолати салон, кожаный салон, светлый салон, кожаош салонош дар ҳолати хуб аст. Бесключевой доступ, сиденье лифт 2006-05 аст бародараш комплектацияш XL аст бардар. Абарбез кожа ҳаме чӣ дорад. Я бор заводид мекунем. Охо, ин гармия. ҳолати салонаш ҳам хушроq аст, ягонҷош кандагӣ даридагӣ надорад. Гибридаш хушрӯ кор карда истодааст. Мегӯянд расходаш 6 литр 7 литр 241000 мил пробег доштааст. Якта айрабакти, якта чекаш гирён аст бардаро. Монитори Android, задни камера, кондитсионераш ҳам кор мекунад, камбудӣ надорад. Гуфта истодам, биёед хати устодон тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гирид бартар шумо. چی خیلی است نبردار جانوی من مرحمت کنید بای است ارزان داشتن فکرتون نرسید لایک فراموش نکنید با کانال ما ابونه شید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما فایده کنید تشکر جانوی من السلام علیکم روزتون خوش باشه مرحمت تماشا کنید در کانال هفته دبی تجربه بازات دیگر Lexus RX 350 سال 2010 باردارو نرخ بهترین کدی حجتش هم باردارو خیلی دیگر بود است تنیروفکا حجتش باردار جانوی من سالانه بود است یک سالی پور رفته ایستادن نرخش 150000 گفته ایستاده بودم گفتم نه 145000 سوم میمونم باز معامله کنید کمتر گفتم مالی روزی پیشش اف سپورت کردگان باردارو حالتش خوشبخت است که حالتش باردارو بهترین لباوی چوش باردارو خیلی خمیلیوم دست رنگ آنتی بلیک بریم واگن چوش هم ما بالون اونا دیسپلی اف سپورتی باردارو میگفتید نه خوشبخت خوبی داری 145000 سوم нархошона бинед чӣ хеле арзон шудааст бардаро нархи беҳтарин марҳамат успед кунед салон ҳозир мебинем тонировкаи 100% ҳолати салони светли кожаный салон мебелный салон салонош кожаош беҳад тоза хушрӯ напланавдост бесключевой доступ сиденье лифт память сидений 2010 моҳи 04 аст бардаро сиденье лифт мебелный руль мультируль боз чӣ дорад ябрсавидид мекунем монитор надорад ҷостик надарад бардажома якта монитори Android мезанед зуд мешад наҳолат салонош кондитсионераш кор мекунад мошин 4WD якта чекаш гирён пробегаша мебинем 147000 мил пробег дорад мошинча американка аст марҳамат бардароина срочный фуртан шад 145000 сом муомилат дорад биёед аз номи канали мо гап занед савдо кунед арзон кунед махфо кунед гиред چی خیلی است نبردار جانوی من مرحمت کنید فکرتون حتما نستید لایک فراموش نکنید با کانال هفته دبی تجربه باشید ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال دوست داشتم هفته دبی تجربه پیدا کنید تشکر زیاد با همتون بردارین بای است успех ماشینچه майда говордагина подписчикам хош маълума майда бдагиш маълум аст чиқа майда кас ин амроз я обзорча хушрӯ мекунем бардоро неки лайк намонед намешад бовар кунед ин мошин ба ин мошин бардоро ама хеле любител дорад ки ҳами чанд та бардоро ако аз ҳамин мошин дар кор пикап дар кор гуфтагидам як танаки биқагиша ёфтагем марҳамат тамошо кунед о ана бардар ҷонои ман шумо нигоҳ кунед ина чашмакоша бинед бардаро чиста американ ҳест ин Ford F150 даст бардаро
соли 2016 мотор 2.7 твин турбо даст. расходаш мегӯянд ки 12-13 литр аст. ин ҳамин ранги газ 53 аст. одам фикр мекунад агар 30-40 та расход дорад гуфта нигоҳ кунед калониша, не ки бародарҷонои ман груба 13-14 литр боло зиёд расход надорад гуфта ҳисодам. мошин бародарҷонои ман пачка аст. нигоҳ кунед хадо хомача худаш маълум аст. балоношо бинед чӣ калон аст бардаро. любой ҷо меред ин мошин кати бехавотир. шикорчӣ ҳам бошед бардарҷоно мешад. любой ҷо бардар чӣ кори ақибаш ба об пур карда барои кӯдако бардаро бассейнча ҳам кунед мешад. пикап бардаро краскаша нигоҳ кунед, полировкаша бинед чӣ катока гулушталаш инҷо даст. яхта насадка намерасад не гулушталаш ба. хуб балумоша мапанав аст бардаро. американка винко да мемонам кани зали бирган чӣ гап аст дар винко. нигоҳ кунед бардаро чӣ калон асти. сур аст ки ранги рам барин аст. ана ин чӣ мекшодаги боши нозик кани. оҳо бинед чӣ тоза ки хушрак аст бардаро. маромат кунед. чиста американец да ин ҳай мекунед бардаро. худтон ранги кинои американец ки барин истекунед. خب سلام حاضر میبینم من چه شده چه خوشرو ماشین خودش هم ناو دارم میگیرم این حاضر میبینید دو دره است صافه نه نگاه کنید دو تا در داره نه که باردار خیلی نیست نگاه کنید چه برسه خیلی درش شده میشه باز باردار این خیلی شده میشه اوه دیدید باردار چه کلاسی یک تا تایوتا چه بود که نامش چی بود امورا از یادم رفت درش نمیخواد شده میشه زدم بالا خیلی جیب است چی بود نامش از یادم رفت باردار جنو دری غیا میخواد شده میشه کپی نگاه کنید به حضور جو میشه ақибашам кушода кас поликчош хева коврик даст кани абор броим кани чи хева бро падношки надоштаст ку ман бо ин пиро бронданаш кинкантар ана хуб пробегаш 122000 мил пробег доштаст бардарои ман мультирул дорад бардарҷонои ман хуб боз чӣ дорад ошибка не надоштаст ягонда кондитсионеру шах ин инҷа бардарҷонои ман пусти крокодил даст хушрак када мондагия нигоҳ кунед чӣ мон ки хушрак аст ане бардаро бале хел дастач кадам зур даст و کانتر جنسی داشتن سرخک داشت. خب کانتینر کار میکنه از نظام کلیمات کنترل داشته است باردارو. مانیتور چه بینید مایدار. بعد میدون سلکتراش گجو باید سلکتراش گجو باز باردارو. این سلکتراش. این سلکتراش است باردارو. آنها ای برزاد نیزنی کنی. زدنی کامرا دارد نه زدنی کامرا نکی نداشته است. آنها سلکتراش نداری اینجا است باردارو. مراحت کنید. این باردارو دیدم رنگ و کینوی رینبو داری آدم زد. مرامت وینکوداش. خیلی از باردارجانو بای است. نرخ ببینید لایک ببینید چند تا لایک بردارنده باشه.